афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. салом бачаҳои азизу меҳрубони ман, хуш омадед ба мавҷи радиои Тоҷикистон. шумо барои гӯш кардани афсона омода ҳастед? ин тавр бошад. ман ба шумо имрӯз афсонаи хеле ва хеле шавқоварро мехонам. номи ин афсона нахӯтак мебошад. инак бачаҳо, сар мекунем. буд набуд, дар як замоне дар як маконе як пирамарди дилсоф буду як пиразани дилҷӯй. дарду ки ҳарду азоби бефарзандӣ мекашиданд. пиразан ҳар рӯз аз ғами бефарзандӣ оҳ мегуфту мисли абри навбаҳор зор зор гирья мекард. пирамард ғам хӯрда мегуфт ки мо назди худо чӣ гуноҳ кардем ки ба мо фарзанде надод. агар фарзанде медоштем мисли дигарон тӯй мекардем, ба мардум ошунон медодем, аз таънаи ҳаққу ҳамсояю ёру ошно халос мешудем. як рӯз ба таги девори онҳо ҳақ дӯст садақа ради бало гуфта гадое омад. пиразан ноне гирифта пеши дарвоза омаду ба гадо нигоҳ кард. вай ба гадоҳои ҳарвақта он қадар монанд набуд. як мӯйсафеди қад баланди нуронӣ, ришаш сабз-сафед, аз сояш тилло бар ин ҷило медод. дили пиразан якбора гарм шуда аз ҳаяҷон гум зад. вай бо умед ба мӯйсафеди нуронӣ гуфт: шумо одами ҷаҳонгаштаю кордида менамоед. мо фарзанд надорем, пеши мардум сархаму музтарим, хонаи равшан ба назарамон торик. ҳавли обод нообод менамояд. дар ҳаққи мо дуо кунед, парвардигори оламро раҳмаш биёяду ба мо фарзанде диҳад. мӯйсафед аз хурҷинаш як дона себ бароварда ба пиразан доду гуфт: ҳамин себро ду пора кунед. як пораашро худатон хӯред, пораи дигарашро ба шавҳаратон диҳед. худо хоҳад соҳиби писар мешавед. пиразан хурсанд шуда ба хона даромаду себро ду ҳисса карда як пораашро хӯрд. чунон бомазза буд ки дар умраш чунин себи хуштамро нахӯрда буд. худдорӣ карда натавонист, пораи дигарро ҳам хӯрду аз шарм ба пирмард чизе нагуфт. 9 моҳу 9 рӯзу 9 соат гузашту пиразан писараке таваллуд кард. аҷабо, хурдакак мисли нахӯд. ҳарду ҳайрон шуданд. пирмард оҳи сар кашида гуфт: оҳ, мо як умр фарзандгадо будем. худо оҳамонро шуниду раҳмаш омад, фарзанд дод. лекин чаро ин қадар майда? мардум ҳамин ҳам бача шуд гуфта ба ҳоли мо намехандида бошанд. ай, ба ҳамин майдача бояд шукр кунем, гуфт пиразан. рӯи фарзандро надида мурда мерафтем, чӣ кор мекардем? онҳо маслиҳат карда номи писарашонро нахӯтак монданду орзу карданд ки тезтар калон шавад, дастёраки ҳушёру чақон шавад. нахӯтак
табъи дили падару модар як бачаи зираку ҳушёраку чаққон шуд. пирамарди дилсофу пиразани дилҷӯ хурсанд шуданд. пиразан аз чашма об оварда мешавад. нахӯдак давида омада: модарҷон, шумо овора нашавед, ман барои об меравам, гуфта кӯзаро аз дасташ мегирифт. падар ҳезум шикаста мешавад: падарҷон, шумо дам гиред, ман чӯбҳоро мешиканам, гуфта табарро аз дасти падараш мегирифту дар як дам 2-3 шохи калонро майда мекард. модараш ҳавли руфтанӣ шавад, тозон омада мегуфт: модарҷон, ҷойрӯбро ба ман диҳед. ҷойрӯбро мегирифту як ҳавлии калонро об зада руфта тоза мекард. одамон медиданд ки пирамард дигар ба бозор ҳам намеравад. писарчааш хурҷин дар китф тозон ба бозор рафта харид карда меомад. ҳамсояҳо ҳайрон шуда: худаш ин қадар майдаю кори 3-4 одами калонро мекунад, мегуфтанд. як рӯз пирамард ба саҳро рафту пиразан хӯрок пухта бурданӣ шуд. модарҷон, модарҷон, ман мебарам, гуфт нахӯтак табақро бардошта. онро болои сар гузошту суруд хонда пеши падараш равон шуд. мардум ҳайрон шуда 4 тараф нигоҳ карда мегуфтанд: ин чӣ хел одам, овозашро мешунавему худашро намебинем. вақте ки нахӯтакро диданд, боз бештар ҳайрон шуданд ки як бачаи хурдакак як табақи калонро болои сар бардошта озодона роҳ меравад. нахӯдак ба саҳро омад, табақро дар сари киштзор гузошту ба гандумзор даромада аз дасти падар досро гирифта гуфт: падарҷон, шумо хӯрок хӯрда дам гиред, ман дарав мекунам. дос аз нахӯтак бачаҳо 2 баробар калон буд. дили падар ба писараш сӯхт. писарам, ту монда шудаӣ, каме дам бигир, хӯрок хӯрам, худам дарав мекунам. не падарҷон, ман монда нашудам, бо хушҳолӣ гуфт нахӯтак ва досро гирифта дар як замон гандумзорро даравида дарза басту болои ҳам ғарам кард. падар хурсанд шуда гуфт: акнун ту нахӯдҷони падар, ба хона рав, ман гандумро кӯфта буғу ғалбер карда ба хона меорам. нахӯдак суруд хондаву бозӣ карда ба хона мерафт ки дар роҳ овози ӯро гурги гурусна шунид. ана худо дод, акнун шикамам сер мешавад, гӯён роҳи нахӯтакро гирифт. эй, ман туро одами калон гӯям, ту нахӯтак бар ин майдаякак ку? ту хурдакак бошӣ ҳам ман туро мехӯрам, чунки ишкамам аз гуруснагӣ нағора навохта истодааст. агар маро бихӯрӣ, пушаймон мешавӣ, далерона гуфт нахӯтак. беҳуда овора нашав, ба ҷои дигар рафта шикаматро сер кун. гург ба гапи нахӯдак гӯш накарда ӯро як луқма карда фурӯ бурду зиёдтар гурусна монд. рафт рамаеро дид. оҳиста рӯи алаф хазида барачаеро доштанӣ шуд ки нахӯтак аз даруни шикам дод гуфт: чӯпон, ҳой чӯпон, чӯпон, ҳушёр бош, гург гӯсфандатро мехӯрад. чӯпон сагҳояшро киш гуфта ба сари гург давид. гурги гурусна гурехта ба зӯр халос шуду боз дашту дарраро кофта як рамаи дигарро дид. боз аз даруни вай нахӯтак садо баровард: эй чӯпонҳо, ҳушёр бошед ки гурги гурусна гӯсфандҳоятонро мехӯрад, гуфта дод зад. чӯпонҳо чӯбдасташонро бардошта ҳайҳӯйкунон гурги гуруснаро ронданд.
гург тамоман беҳол, аз нахӯдак безор, аз кардааш пушаймону ба ҳоли зораш ҳайрон шуда ба лаби як чоҳ рафт. аз ин тарафи чоҳ ба он тарафи чоҳ парида худашро афшонда буд ки нахӯдак аз қафояш ба чоҳ афтид. гург «Ҳо, ҷонам халос шуд» гуфту гурехта рафт. нахӯдак ҳарчанд зӯр зад, аз чоҳ баромада натавонист. бо умеде ки ягон кас овозашро шунаваду ба сари чоҳ биёяд, бо садои баланд суруд хондан гирифт. аз наздикии чоҳ рамаи гӯсфандон мегузаштанд. садои нахӯдак ба гӯши чӯпонҳо расид. ин овози аз даруни гург баромадагӣ бар ин кӯ? ин гурги гуруснаи лаънатӣ дар ҳамин ҷойҳо пинҳон нашуда бошад, гуфта онҳо ба ҷустуҷӯй баромаданд. чӯпонҳо бачаҳо овозро мешуниданд, аммо дар гирду атроф на гургро медиданд, на соҳиби овозро. ба лаби чоҳ биёед, ба даруни чоҳ нигаред, гуфта нахӯдак чӯпонҳоро ба ёрӣ даъват кард. зери чоҳ торик буд. ба чашми чӯпонҳо чизе наменамуд. ноги чӯбро дароз кунед, гуфт нахӯдак аз зери чоҳ. чӯпонҳо ноги чӯбдасташонро дароз карданд. нахӯдак сиҳату саломат аз чоҳ берун омад. ҳамоне ки аз даруни гург садо дод, ту набудӣ? ҳайрон ҳайрон ба писараки хурдакак нигариста пурсиданд чӯпонҳо. ҳа, ман будам, далерона гуфт нахӯдак. ту гӯсфандҳои моро наҷот додӣ, ташаккур. чӯпонҳо ба ивази некӣ ба нахӯдак як хурмача қаймоқ доданд. нахӯдак хурмачаро ба болои сар монду гӯё ҳеҷ воқеае рух надода бошад, сурудхонон ба хона омад. падараш кайҳо боз аз саҳро баргашта буд. пирамарду кампир «Писарамон гум шуд, ӯро гург хӯрд ё шаҳол хӯрд, акнун мо чӣ кор мекунем? Акнун чӣ кор мекунем?» гӯён гирья мекарданду оби дида мерехтанд. нохост суруди нахӯдак ба гӯшашон расид. хурсандона аз хона баромада нахӯдакро сиҳату саломат диданд. хурсандиашон ҳадду канор надошт. нахӯдакро мебӯсиданд. мардум чанд дек оши пирамарду пиразанро хӯрда дар ҳаққи нахӯдак дуои нек мекарданд. акнун пирамарду пиразан ба муроду мақсадашон расида ба худованд шукр мегуфтанд. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи нахӯдак дар мавҷи радиои Тоҷикистон. мо шумоёнро ҳамеша интизор ҳастем. хайр бачаҳо, خوبی شیرین و با فراغت را به شما تمنا داریم. افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. شیرین برای